ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дорун ТЖ. дар навори имрӯза мошинои фурӯшӣ бо нархи арзон аз шаҳри ноҳияи Тоҷикистон баҳри шумо пешкаш мекунем. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, лайка бичиқен. мо бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. дар видеои имрӯза бародаро инем хи мошино бо нархи арзон. баъди тамошои видео ҳатман фикротонро дар комментария бинависен чи хеле мошин дар шумо дар корай. мо иншоалло дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2100 соли бароришаш 1989, объем мотор 1.6, сӯзишворияш бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. состояниш 100% аст. мошина срочно фурӯхта мешавад мега. нархаш 10,000 сомон, ба рубл 78,000 рубл мешавад. бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман дар комментария бинависен фикротона. касе дар канали мо меҳмон аст, ҳатман дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави мошинои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 соли бароришаш 2003, объем мотор 1.5, сӯзишворияш бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Дарвоз. состояниш 100% аст мега. задагӣ пусидагӣ надорад мега соҳибаш. нархаш 8,000 сомон, ба рубл 62,000 рубл мешавад. агар ки харидори аниқ бошад мега, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ Лада Перора соли бароришаш 2016, объем мотор 1.8, сӯзишворияш бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниша 100% мега. задагӣ пусидагӣ надорад мега. мошина срочно фурӯхта мешавад. 1 сола тонировка дорад, 1 сола ҳуҷҷат. нархаш 72,000 сомон, ба рубл 563,000 рубл мешавад. бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 соли бароришаш 2000, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. документош 100% аст. мошин ягон дард надорад мега. мошина фавран фурӯхта мешавад. нархаш 7,500 сомон, ба рубл 58,000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед
бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ Toyota Camry. соли бароришаш 2011. объём мотор 2.4. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина дубайский мега. состояниш 100% аст. ягон дард надорад. сабаби фурӯхтанош срочно сум дар курай мега ба ҳамин хотир мефурӯша. ҳуҷҷатош бучидагай мега. газа нав 10 рӯз суд мега часпонагишта. состояниш 100% аст мега. мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. нархаш 80 000 сомон. ба рубл 624 000 рубл мешавад. бо саводо карда мешавад мега. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ BMW Тройка. соли бароришаш 2000. объём мотор 2.2. сӯзишворияш бензин ва газ. гази евро 4. коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 7 моҳ ҳуҷҷат дорад. состоянии мошин 100% аст. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 38 000 сомон. ба рубл 288 000 рубл мешавад. агар ки харидори аниқ бошад, бо саводо карда мешавад мега. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, видеои мо ба охир расид. ҳазор раҳмат ки то охира қатъи мо ҳамроҳ будед. агар шумо лайк мондаги набошед, ҳатман дар видеоҳо лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария бинависед. чӣ хели мошин дар шумо дар кора, ҳатман мо видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.